салом додару харакуни азиз, тамошобинони навраси телевизиони Баҳористон. Инак намоиши навбатии мо боз пешкаши шумо мегардад. Биёед бахшида ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон як лавҳаи зебо меофарем. Агар шумо ба саршави машғулият омода бошед, биёед шурӯъ мекунем кори эҷодиро. мо дар аввал рӯи лавҳаро бо расми як танки пуриқтидор, яъне танки ҳарбӣ орома диҳем. ҳоло онро шурӯъ аз қисми тасма чархҳояш, яъне аллакай тасвир намуда пурра гардонида истодаем. хуб ана ҳамин аллакай шакли умумӣ дар чархҳои паҳлӯӣ, дар тасма чархҳои паҳлӯӣ ин танк инҷо муайян карда шуд. аллакай мо метавонем паҳлӯи дигар, яъне васегии ин танкро муайян созем. ва бо ин якбора тасмаҳоро чӣ хеле ки гуфтем, тасмаҳои оҳанинро атрофи чархҳо ишора месозем, яъне тасвир мекунем. ва болопӯшҳои онҳоро низ ки дар қисмати пеш ба назар мерасанд, якбора инҷо муайян карда тасвир месозем. ана инҷо аллакай бачаҳо мо гӯё қисми пеши ин танки пуриқтидорро, яъне ин техникаи зиреҳпӯшро рӯи коғаз акс намудем. акнун метавонем қисмҳои болоиро дар он якбора пурра гардонем. ва бо ин хатҳои рост бачаҳо ҳоло мо оҳиста оҳиста қисмати паҳлӯиро дар атрофи чархҳо ва қисми болоии танк муайян гардонида ишора месозем. акнун мо метавонем якбора шакли умумии чархҳоро албатта бо ин даврашаклҳо дар дохили тасмаҳои оҳанин ҷой дода тасвир созем. ва ҳамин тавр бачаҳо аллакай мо инҷо ду чархро муайян гардонидем ва метавонем инҷо бо тасвири ду давраи дигар чархҳои боқимондаро низ дохили ин тасмаҳои паҳлӯӣ тасвир карда пурра гардонем. кунҷҳои болоиро бошад, бо чархҳои нисбатан хурдтар мо пурра гардонидем. акнун бачаҳо ҳоло бошад, мо қисмҳои болоиро низ дар ин танки пуриқтидор тасвир мекунем. ана инҷо дар аввал қисми пеши танкро чӣ гуна ки мебинед бачаҳо, мо бо тасвири чароғҳо аллакай оро дода пурра гардонида истодаем. ва бо чунин шаклҳои даврача мо чароғҳои дар қисми пеш насб будаи танкро аллакай тасвир кардем. ҳамтавр идома медиҳем тасвири боқимонда қисмҳоро. аниқтараш инҷо аллакай мо метавонем қисми ба нишонгирӣ ва чархзанандаи болои танкро низ муайян гардонида болояш тасвир созем. ана ҳамин тавр аллакай бо ишораҳои хос ин таҷҳизоти болоӣ низ дар қисми болоии танк ҷой дода тасвир карда шуд. ва ҳоло бо баъзе ишораҳо ва тасвири таҷҳизотҳои иловагӣ мо қисми боқимонда ва қисми қафоии танкро низ пурратару зеботар хоҳем кард. ва акнун инҷо боқӣ мондааст бачаҳои азиз, танҳо ана ҳамон қисми тирандозии танкӣ дар ана ҳамин ҷо, яъне дар қисми аз ҳама пешаш бо чунин шакли дарозрӯя ҷой дода мешавад. ва бо хатҳои рост онро мо якбора тасвир намудем. акнун бачаҳо биёед расми танкро бо тасвири як парчами зебои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ором медиҳем. ана ҳамин тавр бачаҳо инҷо мо аллакай чӣ хеле ки мебинед пояро дар қисми болоии ин шакл, яъне қисми даврзанандаи болои танк ҷой дода тасвир кардем пояи парчамро. ва ҳоло акнун худи қисми асосӣ, яъне матои парчамро низ ҷой дода бо ана ҳамин алвонҷҳояш
тасвир хоҳем кард. дар аввал қисми қафоӣ тасвир карда мешавад, баъдан ҳамин шакле ки дар қисми аз ҳама пеш ба назарҳо намоён шуда истодааст. акнун қисми охири онро бо ин хати росоло пурра пайваст месозем ва акнун якбора бо ишораи ин тасмачаҳо, яъне парчами давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро ба се қисми муайян тақсим месозем, ки онҳо баъдан албатта ҳар яке ранги хоси худро ба бар мекунад. ана ҷо тасмаи охирин дар парчам ишора шуд. акнун бачаҳо биёед шурӯъ мекунем мо тасвири ана ҳамон манзараи зеборо ки муҳити атрофро дар лавҳаи мо иҳота кардааст. ана ин ҷо дар аввал ҳамвориҳоро бачаҳои азиз мо атрофи ин танки пуриқтидор чӣ хеле ки қайд кардем, яъне ишора месозем, тасвир мекунем. хуб, бо нишон додани ҳамвориҳову хушкиҳо дар қисми поёнии лавҳаамон акнун мо метавонем қисмҳои болоиро, яъне талу теппаҳоро бо қирраҳои кӯҳ дар қисми болоии манзараамон тасвир карда лавҳаи худро боз ҳам пурратар созем. ана ҳамин тавр метавонем аллакай шурӯъ кунем мо тасвири ана ҳамон қуллаҳои кӯҳро ки шакли болоиро дар лавҳаи мо боз ҳам пурратару зеботар месозанд. ва ана ҳамин тавр бачаҳо аллакай мо чӣ хеле ки қайд кардем манзараи кӯҳҳоро низ дар қисмҳои болоии лавҳаамон ҷой дода ба назарҳо намоён сохтем ва нуги қуллаҳоро, нуги кӯҳҳоро бо шакли гӯё барфпӯш будаашон мо инҷо ишора сохтем. акнун фазои манзараамонро бошад бачаҳо мо бо тасвири якчанд ҳавопаймоҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оро медиҳем. ана ин ҷо ҳавопаймои аввалро бачаҳо биёед дар қисми аз ҳама болоии коғаз, яъне дар анамин қисми холӣ будаи фазои манзараамон ҷой дода тасвир месозем ва дар аввал қисмати нишастгоҳи он тасвир карда мешаваду баъдан дум ва қанотҳои паҳлӯияш. ана ин ҷо чӣ хеле ки гуфтем аллакай метавонем қанотҳои паҳлӯиро низ дар ин ҳавопаймои ҳарбӣ тасвир созем. қисмҳои ба нишонгирию тирандозӣ низ зери қанотҳо якбора тасвир карда шуданд. мегузарем ба тасвири ҳавопаймои навбатӣ. ана ҳамин тавр мо аллакай бачаҳо шурӯъ кардем тасвири ҳавопаймои навбатиро ва онро дар кунҷи поёнӣ бо шакли нисбатан хурдтар тасвир карда истодаем. ана ҳамин тавр мо боз қисми нишастгоҳ ва аниқтараш қанотҳои калон, яъне қанотҳои паҳлӯиро низ дар ин ҳавопаймо якбора тасвир месозем, пурра мегардонем ва бо ишораҳои хос аллакай зери қанотҳоро низ ҳар ҷо ҳар ҷо метавонем бори дигар зеботар гардонем. ана ҳамин тавр мо аллакай тасвири лавҳаамонро бо истифода аз қалами оддии пурра ба анҷом расондем. акнун шурӯъ мекунем рангубори онро ва дар аввал бояд мо қалами дилхоҳро интихоб намоем. ана мегуна бачаҳо мо барои рангубори ин танки пуриқтидор дар аввал аз омезиши рангҳои сабз ва ҷигарӣ истифода мебарем. акнун ҳамин тавр мо шурӯъ мекунем рангуборро аз қисмҳои болоии танк. ва ана ҳамин тавр бачаҳои азиз мо аллакай чӣ хеле ки мебинед қисмҳои болоиро, қисмҳои ба нишонгириро дар болои ин танки пуриқтидори қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне рангубор намуда ба анҷом расонда истодаем. ҳамин тавр оҳиста оҳиста мегузарем ба қисмҳои поёнтар ва якбора ана ҳамин қисмҳои пеш низ дар танк бо ин ранги равшан як маротиба рӯй пӯш карда мешавад. акнун
қисми тирандозиро низ як бора маротибаи аввал бо ҳамин ранг рӯи пӯш карда мегузарем. ана инҷо тасма чархҳоро як бора қисман бо ҳамин ранг метавонем рангу бор карда гузарем. ва акнун қисми паҳлӯиро ки бо ин хати дароз ва бо васеъагӣ нишон дода шудааст як бора ишора мекунему халос. акнун ҳоло бошад мо аз ранги сабзи ториктар истифода мебарем. ана инҷо ранги ториктар ҳам аллакай тайёр карда шуд. ана ҳамин тавр бо ин ранги торик бачаҳо мо акнун баъзе аз қисмҳои ин танки ҳарбиро ҳоло рангу бор хоҳем кард. ана ҳамин тавр дар аввалин қисми паҳлӯӣ чӣ хеле ки мебинед бо чун шакли соя афкан буда инҷо рӯи пӯш карда мешавад бо ранги сабзи торик. хуб баъдан ҳамин ишораҳоро дар дигар қисмҳо ва таҷҳизотҳои танк низ метавонем ишора карда зебо созем. ана ҳамин тавр оҳиста оҳиста мегузарем ба қисмҳои пеш. ва ана ҳамин тавр аллакай чӣ хеле ки мебинед бачаҳо мо торикиҳоро дар қисмҳои пеш ва поёнии танк низ аллакай нишон дода ин қисмҳоро ҳам пурраву зебо гардонида истодаем. хуб акнун мегузарем ба рангубори анамон чархҳо ки дохили тасмаҳои оҳанин дар қисмҳои паҳлӯии танк дида мешаванд. ана ҳамин тавр бачаҳо чӣ хеле ки гуфтем мо як маротиба бо пуррагӣ аллакай чархҳоро низ дар қисми паҳлӯӣ яъне бо ин ранги омода сохта рангпӯш карда гузаштем. ана ҳамин тавр акнун ҳоло бошад мо бо истифода аз мӯи қалами хурдтарак ранги сиёҳро мегирему баъдан мегузарем ба идомаи рангубори танки пуриқтидор. ана ҳамин гуна бачаҳо мо инҷо аллакай шурӯъ кардем рангуборро бо истифода аз ранги торик яъне ранги сиёҳ ва атрофи ана ҳамин чархҳои оҳанинро дар қисми паҳлӯии танк мо метавонем бо торикиҳо рангубор созему бо як шакли намуди зебо онҳоро аз ҳамдигар ҷудо созем. хуб боз мегузарем ба атрофи чархҳои навбатӣ ва ин ҷойҳоро низ албатта бо нишон додани торикиҳо ва қисмҳои соя дошта муайян ва пурра месозем. ана ҳамин тавр бачаҳо аллакай мо қисмҳои охиринро бо шакли торикиашон бо ин ранги торик рангу бор намуда истодаем. ана ҳамин гуна мо аллакай атрофи чархҳоро чӣ хеле ки гуфтем бо торикиҳо пурра сохтем ва бори дигар ҳарҷо худи онҳоро низ метавонем бо баъзе ишораҳо пурратар гардонем. акнун бачаҳо биёед бо истифода аз ранги сурхи равшан мегузарем ба рангубори парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. ана ҳамин гуна мо ранги сурхро ҳам дар аввал болои шиша тайёр мекунем. акнун бо ин ранг мегузарем бачаҳо ба рангубори қисми болоии парчам. ана ҳамин тавр аллакай мо то қисми марказӣ ин тасмачаи ранги сурх доштаро яъне оварда расонидем бо рангубор. хуб қисмҳои мавҷнокро якбора рӯи пӯш сохта баъдан боқӣ монда қисмҳои тасмаи ранги сурх доштаро низ пурра рангу бор менамоем. ана инҷо бори дигар аз ранги тоза мегирем. ана ҳамин тавр ин кунҷи беранг боқӣ монда низ аллакай бо ранги сурх пурра рӯи пӯш гашт. акнун барои рангубори тасмачаи дуюми парчам бошад мо албатта аз ранги сабз истифода мебарем ва ҳоло ранги сабзро низ тайёр хоҳем кард. ана инҷо мо ранги сабзро низ аллакай болои шиша тайёр намудем. акнун шурӯъ мекунем рангубори қисми поёнии парчамро. ана ҳамин тавр бачаҳо аллакай мо қисми поёнии парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ки албатта ранги сабзро дорад рангубор карда пурра гардонидем.
بیاید بچه‌های عزیز با استفاده از آمیزشی رنگ‌های سبز و جگری می‌گذاریم به رنگ‌وباری هواپیماهای حربی و در اول البته ما باید این رنگ رو از روی شیشه انتخاب نماییم. انا میگم بچه‌ها الان اینجا ما هواپیمای یکم رو با این رنگ چخیلی که می‌بینید یعنی قریب که پورا رنگ‌وبار نمودیم زیبا گرداندیم. حالا قسم‌های قفایی رو نیز با همین رنگ یک بار روی پشت می‌سازیم و می‌گذاریم به رنگ‌وباری هواپیمای دوم که با شکل نسبتاً خردتر در قسم دیگری فضای لوحه‌مون تصویر شده است. اکنون برای مراتب دوم پورتر و زیباتر کردن این هواپیماهای حربی ما حالا از رنگ سیاه استفاده می‌بریم. انا اینجا آینه‌های درازبوده رو که در قسم نشستگاه یعنی در قسم کابینه هواپیماها تصویر کردیم مالکه با رنگ سیاه اشاره نمودیم و به نظرها نمایان‌تر گردانیدیم. کمی دیگر اشاره‌های تاریک‌تر رو زیر قنات‌های هواپیما نیز می‌توانیم نشان دهیم. اکنون بچه‌ها بیایید می‌گذاریم به رنگ‌وباری منظره‌ای که محیط اطراف رو در لوحه ما آرام می‌دهد. و در اول ما از موی قلم کلان و رنگ نارنجی استفاده می‌بریم. انا همینطور رنگ نارنجی نیز اینجا تیار شد. اکنون با این رنگ باشد ما اطراف تنگ رو یعنی همواری‌ها رو رنگ‌وبار خواهیم کرد. انا میگم بچه‌ها چخیلی که می‌بینید ما انیق‌ترش قسمی راه و همواری‌ها رو در قسم‌های پایانی منظره لوحه معلقه با این رنگ اشاره نمودیم. اکنون برای رنگ‌وباری مایسه‌های کناری راه باشد ما از رنگ سبز استفاده می‌بریم. انا میگم باری دیگر ما رنگ سبز رو تیار نمودیم. اکنون چخیلی که گفتیم با این رنگ شروع می‌کنیم رنگ‌وباری مایسه‌زا رو در همین کناری راه رو یعنی همواری‌ها و همینطور علاقه این پهلو هم رنگی موافق خود رو گرفت. اکنون برای رنگ‌وباری پهلوی دیگری همواری لوحه‌مون ما حالا از آمیزشی رنگ‌های زرد و سبز استفاده می‌بریم. انا میگم چخیلی که می‌بینید بچه‌ها ما علاقه تلو تپه‌ها رو نیز یک بار با همین رنگی روشن و زیبا یعنی یک مرتبه رنگ‌وبار نموده ایستادیم و با همین اصول این قسم‌ها رو یک بار ما پورا کردیم. اکنون بچه‌ها برای رنگ‌وباری کوه‌ها باشد در منظره‌مون ما از رنگ بنفش استفاده می‌بریم. انا اینجا ما اندکی با طور مهین‌تر رنگ بنفش رو نیز آماده می‌سازیم. اکنون با رنگ بنفش چخیلی که گفتیم بچه‌ها ما شروع می‌کنیم رنگ‌وباری منظره کوه‌ها رو. و نگفته نماند که بچه‌ها ما باید همین قسم‌های برف پوش بوده رو یعنی قله‌های بلندترین کوه‌ها رو که گویا با برف پوش بودن خود سفید به نظر می‌نمایند یعنی آنها رو باید بیرنگ گذاریم. باقی مانده قسم رو باشد یک مرتبه با طور مهین‌تر و نفیس‌تر رنگ پوش می‌سازیم. و اینک ما قله‌های باقی مانده رو نیز در این کوه‌ها یک بار رنگ پوش می‌کنیم. و نمی‌گونه علاقه کنجی باقی مانده نیز در منظره کوهستان یک بار پورا رنگ پوش کرده شد. اکنون بچه‌ها بیاید می‌گذاریم به رنگ‌وباری فضای منظره‌مون برای این باشد از رنگ کبود استفاده می‌بریم. و حالا ما رنگ کبود رو نیز در اول آماده می‌کنیم. انا می‌گم بچه‌ها ما علاقه اینجا در فضای منظره خود یعنی اطراف هواپیماهای حربی رو با طور مهین و نفیس رنگ‌وبار نموده ایستادیم. انا اینجا علاقه و قسم‌های مرکزی و پهلوی دیگر می‌گذاریم و فضای منظره رو در این جای هم نیز البته با استفاده از رنگ کبود معین می‌سازیم.
ан ҳамин мо рангобори лавҳаамонро пурра ба анҷом расонидем. имрӯз мо бу шумо якҷоя бахшида ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон як лавҳаи зебо офаридем. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи ҳафт ранг ба анҷом мерасад. хайр, шод бошед.